салом ҳаводорони бошгоҳи Барселона. тавре хабар медиҳанд, агар Антуан Гризман то охири шаҳрномааш дар Барселона боқӣ мемонд, метавонист ки 20 миллион еврои дигар аз Барселона барои садоқат доштанаш ситонад. Барселона кӯшиш дорад ки барои Кольядо дастаи нав пайдо кунад, чаро ки эҳтимоли то моҳи январ бедаста монданро дорад. Серхио Агюэро Барселонаро бо Манчестер Сити муқоиса намуда Барселонаро бисёр паст зад. собиқ бозингарони Барселона Лионел Месси ва Неймар дар бозӣ бо дастаҳои мунтахабашон сахт ҷанҷол карданд. ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. дӯстон, барои онҳое ки мехоҳанд аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаашон яъне Барселона қафо намонанд, мо дар телеграм канал кушодаем бо номи БАРСАТИЖИ. дар он ҷо хабарҳое мебароянд ки дар ютуб нест. ссылкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. ҳоло ки футболи даставӣ дар танаффус аст, моро дар ҳама қитъаҳои ҷаҳон бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 интизор аст. рақобатҳо хело шавқоваранд ва барои ҷолибтар шудани тамошои онҳо дӯстонамон аз 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. дар оед регистратсия кунед ва истифодаи промокоди барсатиҷиро фаромӯш насозед, зеро бо он метавонед дар аввалин пардохт то ҳаҷми $100 ба даст оред. ссилкаи бозӣ дар комментария. мукофотпулиҳои иловагие ки дар шартномаи ҳуҷумкунандаи собиқи Барса Антуан Гризман вуҷуд дошт, акнун маълум гардид. мувофиқи қарордодаш бозингари фаронсавӣ барои садоқат доштанаш ва қоидаҳои қарордодашро то 30 июни соли 2022 вайрон накардан 7 миллион евро мукофотпулӣ дошт. илова бар ин, барои мавсимҳои 2022-2023 ва 2023-24 6 миллион евро барои ҳар мавсим мукофотпулӣ бояд мегирифт. ҳамин тавр баъди гузариши Гризман ба Атлетико, Каталония аз харҷи то 20 миллион евро тавонистанд ки буҷаро эмин нигоҳ доранд. ин Бартомеуи Барзагоу ҳар чизе ки хостааст дар шартномаи Гризман навиштааст. шояд 1 миллион евро дигар мукофотпулӣ барои ҳар як расиши пояш ба тӯб менавиштанд, ё баъди ҳар як бозӣ агар пойҳояшро мешуст 1 миллион евро дигар барои тозагиро риоя карданаш. эх Бартомеу, ин чӣ кори кардагии ту буд? Алекс Кольядо дар ҳолати хеле ногувор қарор дорад. ӯ бояд ба дастаи Шеффилд ба иҷора мерафт, вале дар рӯзи охир ин гузариш амалӣ нагашт. футболбозро на дар ҳайати асосӣ ва на дар Барселона бе ба қайд нагирифтанд ва акнун ӯ метавонад ки то моҳи январ аз бозиҳо маҳрум гардад. мақсад он аст ки ӯро ба давлатҳое ки он ҷо равзанаи трансферӣ кушодааст равон кунанд, ё ин ки дубора дар Барселона бе ӯро ба қайд гиранд. бо рафтани Бартомеу ҳам рафторҳои роҳбарияти Барселона иваз нашудааст. беҳтарин бозингар ва капитани Барселона беро дар даста сари вақт ба қайд нагирифтанд. нахуд ки бошгоҳи бузургтарини дунё ҳамаи масъалаҳои трансфериашро дар рӯзи охири равзанаи трансферӣ гузорад ва дар охир фаромӯш кунад ки як бозингарашро ба қайд нагирифтааст. Серхио Агюэро иброз намуд ки муносибати Манчестер Сити барои тамринҳо нисбат ба Барселона хубтар аст. ӯ гуфт ки дар Сити мо одатан 1.5 соат пеш аз оғози тамрин ба база меомадем. дар Барселона бошад ним соат пеш. боре ман 1 соат пеш аз оғози тамрин ба тамрингоҳи марказӣ омадам ки каме тамрини инфиродӣ кунам, вале натавонистам, чунки дар он ҷо ҳатто чароғак фурӯзон набуд. вобаста ба ин гуфтаҳои Агюэро суханҳои Томас Мюллерро баъд аз шикасти шармандавор аз Бавария бо ҳисоби 8-2 ба ёд меорем ки гуфта буд: Барселона ҳамагӣ 15 дақиқа пеш аз оғози бозӣ ба разминка баромаданд ва баъзе бозингарон чунин менамуданд ки гӯё нав аз хоб хеста бошанд. ман ба худ суол кардам ки ба ин ҳолу аҳвол онҳо чӣ гуна моро мағлуб карданӣ бошанд. якчанд нафарон аллакай дар бораи тамринҳои Барселона масхара карда сухан мегӯянд. ин аз ин гувоҳӣ медиҳад ки Куман ба тамринҳои он қадар аҳамият намедиҳад. на танҳо Куман, дигар собиқ мураббиёни Барселона нест. аз ҳамин сабаб бисёре аз бозингарон дар формаи беҳтарини варзишии худ қарор надоранд. бозингарони собиқи Барселона Неймар Жуниор ва Лионел Месси дар бозӣ байни мунтахаби Бразилия ва Аргентина баъди қатъ гардидани бозӣ аз ҷониби пулисони Бразилия байни худ баҳсу ҷанҷол карданд. тавре хабар медиҳанд, ҳангоми тарки майдон кардан Неймар ҳатто бо дасташ Мессиро тела додааст ки хоҳиши сафсатаҳои ӯро гӯш кардан надорад. баъди ин Месси ба ПСЖ шарт гузоштааст ки то Неймар дастаро тарк накунад, дар ҳайати ПСЖ бозӣ нахоҳад кард. шакли пурраи ин хабарро дар канали наи мо ки дар он ҷо муфассал дар бораи ин хабар маълумот додаем метавонед тамошо кунед. ҳамчунин шумо метавонед дар ин бора фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед ки ба гуфти шумо дар ин ҳолат ки ноҳақ аст, тими Бразилия бо сарварии Неймар ё ин ки Аргентина бо сарварии Лионел Месси. мо бошад бо шумо хайрухуш намекунем, зеро боз паго во мехӯрем. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.